ҳай нагуфти омадам чӣ биёромад бугӯ яке аз одамои шумедидагии ман дар ҳамин рӯи дунё номери як ҳамун Садои умед аст. Дана бародаро дар фалон ҷоя одама хурдай касе мирдай ким чико када мирда хабаркунак мегӯм шумавра бахшиш мепарсам ҳамаи подписчикое ки ҳаминҷа тамошо кардастанд меҳрубони равшан як чанд рӯз 10-15 рӯз пеш ба як проблема буромад дар ҳамин ютуб бози любой таймо агар хонаи любой ҳофиз бирем бигем ман муҳоҷирам биё ҳамин туи мара бесплатни гузаронай даҳани дар ҷавобот метаҳам хиастай братан рӯи хотири ҳофиз будагиш мардум мисол ҳамира хест ҳамин қа ёрдамш кади. салом дӯстон, агар шумо аз рехтани мӯи сар азият мекашед ё ин ки ришатонро ғафз кардан мехоҳед, дар бадани шумо сафедшавии пӯст ба назар мерасад ё ин ки худро фарбе ё хароб кардан мехоҳед ва аз бӯи бадан халос шудани ҳастед, пас ба шумо гиёҳҳои табиӣ аз софсавдо кӯмак мекунад. Доставка ба Москва ва дигар шаҳрҳои Русия. Рақамҳо дар зери навор ва рӯи экран. Анака ака савол дорам тон ака. Садои умед ака. Садои умед ҳамаи блогерро критиковатш мекунанд, ҳар гап меганаша, хай ман лично ҳеч нагуфтамша, корш надорум, лекин бисёриё меганаша, бисёр блогерҳои машҳур ҳамуда лезит мекунанд, ҳар гапш меган. Сабаб дар чия? Ҳамун чиза минусоша дар чӣ мебинӣ ака? Ба гуфти худ сахстарани да. Ина ту как вай хита нагӯ ака. Мисол ненависти хита нагӯ, сахстарани бигӯ ки ҳамун чӣ ашбика дора? Шимам сахстарани мегӯ, ман ненавист намегӯм. Ман ҳақорат намекунам, просто гапҳои 18+ мумкина дар канали шумо. Бугу дидит мемоне фарқш. Не, и мисол ҳақорат нест, ман ҳақорат намекунам. Садои умед як одаме ки дукунае ку дупуста. Хабиё дупуста бугум. Ҳамтари инсон ай Садои умед. Бигем нанг номус дар танаи ҳамун одам вуҷуд надора. Ӯ барои пул, барои просмотр, барои подписчик ҳамун номусша фурӯхтагии ҳамун одам ай ҳамин сабаб любой блогера савол бита ҳамунро шум мебинад. Ман барои ҳамин савола додум лично ман ай пеши Садои умед дидагим, қатъи шиштагӣ суҳбат кардагим. Рости гап ман намегум чизои ӯ чӣ хеле ба худо қасам ман онро тамошо намекунам ба номи Аллоҳ. вообще тамошо намекунам бе ғарзи як навориш ки қариби 1 миллион просмотр гирифтага ё гузаштага будаст чихе одам хуча ҳаром мекунад бе ғарзи ҳамун ҳеч шадидагӣ нестам. Эмай 5x1 занира видео кардагӣ. Амисоб мақсад коверои видеош ба видеош туғри намегирад. Маваз давом гапам ҳамин буда ка худаш одами хуба ба худо пеш гап задагим ганда ба муомила суҳбат хеле суҳбат кардагим. Шайтона не давом гапа гӯш кун. Кадом чизиш дар рӯш гуфтагиам ака чиш кадом чиз туғри намегира. Мо как бародар лично ман гуфтумша ки мақсад ҳамин чиза ковера кади да ковер дига чи навиштагӣ як бор медора просмотр бисёр мегирад, ду бор просмотр бисёр мегирад. Баъд дига мардум намехоҳад дига ҳамун чиза тамошо кунад. Реально дори ковер ҳамун чиз боша, да видео ҳам ҳамун чиз боша, дига мардум бовар намекунад. Ҳамин ҳисоб гуфтум коверо тайхел нак чизи ҳастай. Ина вақт шумо гав задагим, сурат як чиза намемонам ку ё барномаи мо дига боши да ковер суратҳои ҳар чи нестай ку ака. Мисол чизи ҳастай мо ҳамун ковер намемонем. Ҳамин ҳисоб ман ашибкаи Садои умеда ҳамин қа мебинам. Барои ҳамун ягон кӯвариш намекунам. Раҳмат ака барои ҷавоби шумоям. Устаги бисёр мекунад ки мисол инами кора ҳамин рӯз мекунад. Пагаш дам як каси дига мисол мехеза против як каси. Ҳамин гапош айко видеои ӯро агар ягон кас бисёр аҳамият битам, ман бисёр аҳамиятш метам. Ин ҳамин рӯз як видео мекунам, моҳи дига як видео мекунам, ӯ видеош против видеоша. Иҷаш рост ака. ай анами сабаб мисол ҳамура халқ шум халқ ама мисол ба ҷои халқ гап зада наметонам, ба ҷои блогеро шумш мебинад. яке аз одамои шумедидагии ман дар ҳамин рӯи дунё номери як ҳамун Садои умед аст. Ами ака сабаб чӣ шуд ки ҳамун одам қатъи вообще ами чапи сахт шудагӣ? Ман лично дар ёдам нест ба худо. Сабаб ман якум бор ман ӯ одама намешинохтам. Вақти ман блогер шудам, блогерира сар кардам, видео кардам исиси. Баъд яки ҷой пайдо шида, ответ ба бародар тиҷи як видео буромад, медром ҳамин парчуганай. Номи каналиш чӣ буд? Нотарс канал. Да ёдам аст. Ҳамин гуфтай сак бор ҷа кида ман аҳамиятш надодам. Ӯ вақт хали ответ да ман бисёр бад буд, ман аҳамият намедодам.
баъд ай вақт чанд вақт гузашт баъд қатиб ҷура шид ба гуфти худаш ёрдам ки гуфти ту зур мефаҳмӣ аллоҳ шоҳидай бовар накунӣ дар ягон барнома файрод ки саволаш битай бугӯ ту логини пароли каналта да ҳамин барада додагӣ логини паролша да ман дода буд ки монетизатсияи канал ма туғрӣ ки ҳамин канал ма бин логини паролша гирифтагим баъди ответиш доданашам хе бо бахшидагимш каналша бо туғрӣ кардагим бо обрат надодагимш ба гирифт бо ма гуфтум паролта алиш нафсияки случки бо пага ягон гап нашава ай ма бини ҳамин чиза ма да ҳаваи одам ҳам хе хубӣ кадаги додагим айбан чанд вақт гузашт мара кати SM Шарипов ҷанг муд дар даста як видео кард дар бораи SM Шарипов мисол ҳавая ҳар гап гуфт баъд ӯ гирифт видеош кард доказатиш кард гуфт ҳамунҷа ӯра гуфтае ки бародар тира хали кард гапҳои мо қатъи ҳавая гирехт баъд як қатиш суҳбат кардем чақчақ кардем ҳамаша фаҳмидем ки ин садои умед да ма дига чӣ гуфтагӣ будай да SM Шарипов дига чӣ гуфтагӣ будай дар ҳамин байн хостае ки мара кати амо ҷанг монаву ма бихезм пишти умед да во видеообращение кинам ам хали против во бизанам ки баъд мо фаҳмидем ки дар ҷа чӣ гапа перепискаҳора ӯ да ма рӯй кард ма да ӯ рӯй кардам ҳамаша значит гуфтем беки ин паъд шайтон мора ҷанг дофтеса мо якдигармона фаҳмидем баъд ма дигар баъд ай ҳамунҷа ҳамин одама шум дидам значит SM Шарипов ҳам барои ӯро безаи баъд шуме дида ман сабабша нафаҳмидам хайр короче ки ҳамин дӯстагӣ бисёри бад мекуна бисёри бад кадаги бигем ина як ташки мисол конкурс кард барои конкурсиш пеш рафтан гуфт ки бародаро ҳамин конкурс ҳалолай ҳамун конкурси мисляка баъд гуфт ки ҳаромай бо пеши як мулло рафт ӯ муллора гуфт ман намедонистам бо видео кард гуфт ки ман медонистам бовар кирд ҳеҷ нафаҳмидам ҳамин одама хулоса блогери одама ба ҳар роҳ мебурда номан нашуд ин корш курсиум амун рӯзе ки конкурса ҳаром ҳалол чанд чӣ гуфт пеш парвиз омада буд ту медони парвиз хатимо буд парвиз фаҳмондакшаи бача ту немихелӣ парвиз ҳам характер дорад ранги шумо ки гапа дар рӯи одам мегада ин чизе аста грымбаст дар рӯи одам мекаша гуфт 100% неправилен бурор пусми одамора тем хулоса ҳамин кородама в курсиум саволи дигари акаҷон сабаб чӣ шуд ки блогер шуден ака ман хиёл мекунам хай гап занед сабаб рости гап ман вақте ҳам германия омадам як соли аввал ҳамин ҳеҷ кор намекардам ҳеҷ ҷода кор намекардам дар ҳамин хона ҳамин фақат ютуб тамошо мекардам ӯ вақт рустам ашуров буд номи каналаш жизнь таҷика буд дар чи Турсия ҳамура тамошо мекардам баъд фарик буд фарика тамошо мекардам ҳамин дута блогер буду баъд реперо будам дигар блогеро набудам баъд ҳам тамошо мекардам ҳам хел тамошо мекардам ба як вақт як видео биромад як бачаи узбак тоҷикора ҳақорат кардагӣ буд ҳам хали ӯ вақт ҳамин реперо ответ чапак мекардам ба якдигаришон ба ман бисёр тамошо мекардам да медромадам ҳам тамошо мекардам гӯш мекардам ки чӣ мегӯяд баъд дидам ки дар бораи ҳамун ҳеҷ гап намезанам баъд як видео кардам ман на блогер будам на ҳеҷ чанд дар телефон як видео кардам дар бораи ҳамун бачаи узбак ҳамун мардуми тоҷики хидмо як видео кардам хали аккаунтои кардам дар ютуб part of тумаш просто так part of тумаш 800,000 просмотр гирифт дар ин барода тиҷи ё дигаришта не як телефон буд як аккаунт буд намедонам номаш чӣ буд part of тумаш дар течени як ҳафта 800,000 просмотр гирифт дар ҳамаи ҷо биромад ҳамун дар ҳамаи ҷо хали ҳамун видео биромад вақти видеома тамошо кардам ба бародарои тоҷик мон як 40 кас ҳамин биромад дар ҳамун бачаи узбак ответ дод баъди ҳамин видеои ма кадан ҳамун видео бигем хитши ба баротиҷа чек шуд яка ҳамин ягон бало нашава гуфтум ягон ҷанг панг сар нашава гуфтум аснава телешма ин видеора якум ма кадан гуфтум видеора бо удалит кардам значит якум видеотон критикават буда ҳамаҷода ана ҳавай буд баъд 2 сутка кофтум ки ман ин видеора чӣ хел удалит кунам ай телефон намедонистим намефаҳмидам ба ютуб тамошо кардам а ютуб дидам чӣ хел удалит мекунам даромадам удалитиш кардам ки хай уже чанд ҷода рафт бо скачат кардам пафтан рост дига ман надидам барада баъди ҳамун як рӯз истодам фикр кардам гуфтум биё ман блогер мешавам дар Европа гуфтум бисёр чизои интересне метавонам ба мардуми тоҷик расонам ва чанд чизое ки мисол
фоида мебиёра ба мардуми хидмат метавонанд аз рӯи видеои ман биёянд Европа ягон зиндагии хуба бинанд ягон иса баъд сар кардам видео кинира аввал мошиноро сёмка мекардам автосалон баъд амихе бигем рафт амихе баъд блогерии ман рости гап то ҳозир фикр мекардам ки шумо наиста як видеотон дидаги будам якум бор ман шуморо дар онҷа дидам ответ дар рептиҷи ва реперо буд ҳамунҷа аз замин то осмон прикол кардаги яка мо то ҳоз нидаонака ҷонон авая тамошо кардем ҷонон бо шумо история кард хеле хандидем ман якум видеоро ҳамунҷа дидагиам 500-600 ҳазор гирифта буд намедонам чанд ха буд хулоса ман ҳамунҷа хиёл мекардам ки шумо ҳамунҷа блогер шудаги не уже ман як гала видео доштам ҳамурам сабабша бугум чӣ гап шуда буд бугум ёки видео дарози баъд мешавад не бугу ака кати Рустам Ашуров ҷумла шидем кент шидем ҳамихе интернет кати ба он блогер бидохи ман аё совет пурсидам ки чӣ хали кинам иса баъд ҳамон вақт дар рептиҷи дар як ҷо шиштагӣ будан чуч қатишонай профессор М айкун ҳам профессор М савол мета мега ҳами Рустам Ашуров чикор мекунӣ и профессор М мега мегирам ҳами дид мекунам мега фаҳмидӣ баъд механдан ҳамун прикол мекунанд ҳамуро мегиранд мемонанд дар интернет баъд дар ютуб тамошо кардам дар каналшон ҳамтари чиз мондагиянд баъд ман гуфтам буда шумо я мардакои калон ба худои ман барои чуч қарм кард ки мисол ӯ одам девонае ӯ беақлай шуморо мебирен издиватсаш мекунен фаҳмидӣ мисол ин қадар ҳамин издиватса мекунен ҳамуро дар ютуб мепартоен аз рӯи ҳамун чуч ман чандта видео кардагим ки ҳамин камбағала издиватса накуненда ира худованд ҳамихе кардагия мисоли худаши хешудаги неста худованд метавонист маро бикуна метавонист ҳамун профессор Эма бикуна метавонист тира бикуна любой каса метавонист худованд ҳамихе девона куна ҳамихе нест бале мисол ҳамихе шид ура мазоқ накуне баъд ман хали видео кардам профессор Эма якум хали видео кардам гуфтам киртай чакана мепӯши як киртай чакан пӯшидаги хича духтар кадаги рақс кадаги дидаги клипшда баъд ҳамаро гуфтам ки мисол худ дранги арусои гуфтам хелси як кас дигара мазоқ мекунӣ баъд ҳамихе тема рафт бар реперо ҳамаш дама атвет чапа касар кадан ишбай башиди блогер ака не баъд ҳамун атвет чапак ҳамунҷа бисёр баъд буд иш базиди иш ба ман хестам видеоро кардам гуфтам сағироя хеле гуфтам клапиотона гиштагира ба чӣ гас гаштаеста шумо бояд гарид атвет чапак хали короче видео кардам гуфта буди ака халаделника ӯ мекунӣ халадени қасам мехӯра ки ма дав гап рида буд майханд аки прикола ҳама приколои мактаби буда ҳама ҳамия мактаби хондагим ки ҳами дар он мактаби мо ягон одаме ки агар мазоқа намедонист мазоқ карда наметавонист дар он мактаб чумо мешид фаҳмидӣ он мактаби мо хали мактаб буд фақат мазоқ буд кор прикол буд бигем ҳам приколои ҳам мактаб ҳам чандташ дар ёдам буд ба онҷа задам рафт ман ака хитам мешиносам дар ки ҷо калоншудагӣ мақсад бояд ҳамихелӣ бошед дар он ҷои шумо ҳамисо ман ҳеҷ гуфта наметавонам саволи дигари акаҷон зиндагӣ дар Германия ака рӯзғору зиндагӣ ҳама чи ари блогерия ё ки ягон ҷо кор мекунӣ ака чӣ хеле ки медонем шумо оилавӣ дар онҷо не ман гапа ростша мегум ман ай блогерӣ пули нормали кор мекунам ман намегум ки ман пули кам кор мекунам ман пули нормали кор мекунам моҳуш меша 3000 кор мекунам доллар кати рекламаом агар гирем мисол рекламаом пули ютубум даходум ҳама пули ман мисол моҳуш меша 3000 доллар зиёд кор мекунам рекламаҳои ман қимат ҳама медонам мисол бигем ман ҳамин пуле ки ютубум кор мекунам основной бо ҳамихе иси мезанам дар ҳамин ютуб иси расходиш мекунам ҳар ҷо мерам расход мекунам основной доходи зиндагии ман мисол хонама зиндагии ман пеш мебарам зиндагии тоҷикистон модар ҳастай дар ҷавора пеш мебарам мисол ман дар ҷа кор мекунам бо беғарзи блогерӣ чӣ хеле ки дида будам ака ма автосалон дошти ака ҳамура худут кор кардӣ агар махфӣ набоша ё ҳамаш пишти блогерӣ шуд то чӣ дараҷа медонам та автосалон доред дар Германия ака бале ака вай автосалон собственӣ неста вай аренда ман уҷа аренда гирифтагим мисол ӯ аренда бизнеси хита бизнеси хидмат ман
мисол ҳам блогерӣ мекардам, ҳам кор мекардам, магазинда кор мекардам, чанд ҷода кор мекардам. 3 соли аввал бигем ман кор кардам, сум ҷамъ кардам. Сум ҷамъ кардам, баъд корма бас кардам, баъд кори хидмат сар кардам. Мисол ҳамуҷара аренда гирифтам, мо ду касем қати манучер бародармо GM Drive кати, ҳамҷара аренда гирифтем, мисол пул партофтем ду кас, ҳамин бизнеса ҳуй кардем. беҳтарин ака, ҳар каси кора кардан наметона, гап надорум ака, мақсад худоида зиёд гардона. ай блогери тоҷик то ҳозира ки маъқул нестата беғарзи шайху умед контентошон беғарзи шайхи умед, беғарзи ҳамиё намегуфтӣ, ҳамин ду каса ном мегирифтам. ки бу як тай дига ба яку ям мирда хабаркунак ҳозир нестай, хел ашид гумай дар ютуб нестай, таҷик блог як канал буту медонам рейс каме бромад видео мекард, ана бародаро дар фалон ҷоя одама хурдай, касе мирдай, ким чико када мирда хабаркунак мегумшмавра, ана ҳамун инсон ҳамун видеои ҳамун вообще атак дига блогеро ма у ака аёди ма бромадай ваган урам дар спискаи беғарз и мегуфтум та ака ту қати хай ака мегзарем саволи охирон моя ба фикрам меҳрубони равшан ҳам мешиносен ака? бале меҳрубони равшан ака конкурс кард, мухлисош ҳами конкурса қабул накардан ша мухлисои ҳар гапиш гуфтан, агар курс бошед дар комментариҳо безаи баъд қабулш накардан, гапҳои пасту баланд бисёри бад задан. 2 ҳафта пеш ҳами меҳрубони равшан проблема дошта, зуборг шуда буд, ёрдамш кардан ман ягон претензия надорум, вообще шумо да савол мебиём. шумо как одаме ки ҳами конкурса пеш бардагӣ, ҳам конкурса буровардагӣ гӯем мешавад дар Тоҷикистон, ҳами састарани ҳами кор да чӣ гуфтани ака? баъз як гап мегум, аввал бахшиш мепарсам, майне подписчикое ки ҳаминҷа тамошо кардестан, просто мара правильно бифаҳмед. гапи ман мегум, хушрӯ фикр кинед, нигоҳ кинед. меҳрубони равшан як чанд рӯз 10-15 рӯз пеш ба як проблема буромад дар ҳамин ютуб, гуфт ки ман хали проблема дорам, ҳам хияст ва картамон як бор не ду бор видео кард, ҳамин халқи муҳоҷир ганда ёрдамиш кардам, фаҳмиди братан? агар ки ҳамин збори пулҷамъкунира ман медонам да ичияй и миллион зиёд пулуш ҷамъ кардам, фаҳмиди братан? миллион зиёд падешка кардаш халқи муҳоҷир. вақте ки ҳозир любой таймо агар хонаи любой ҳофиз бирем, бигем ман муҳоҷирам, биё ҳамин туи мара бесплатни гузаронай, даҳани дар ҷавобат метаҳам, хиястай братан? ҳофизай фарқ надорад, не ки рӯи хотири ҳофиз будагиш мардум мисол ҳамира хест ҳамуқа ёрдамш кард, баъди ҳамин қадар пула ҷамъ кард гирифту, одаме ки вақти проблема дора ба проблема буромадаги ай мардум пул ҷамъ кардаги бояд ин кора намекард. ҳамин конкурса гарани ошибка кард, хато кард ва об буруша ҳамун чанд қайдош бо ҳамун қадар дар пеши ҳамун подписчикош резонд. ҳамин одам ки мисол любой кас ҳамин фикр мекунад ки ягон проблема надошт, мора фреб кард, пула ҷамъ карду, пула гирифт, конкурс кардеста. фикри шумо ҳамин ҳамин ки бояд ҳамин одам намекард. раст ки конкурс кардани буд, мисол нашод конкурсиш ягон кас против намебуромад, вақте ки ай халқ пул ҷамъ намекард. хоб гапҳои шумо дурустам гӯя меша ака. сабаби баҳс қати Зелимхан дар чӣ буд ака? рости ка ман намедонам. сабабиш дар ҳамин буд ки вай просто мисол ба 5000 рубл ба 4000 рубл ҳамун инсон хост ки бидрояд дар байни мардуми тоҷик дар хичам ҷо кунав, ширин кунав ва халқи тоҷика против блогерои тоҷик кунав. инами халқи подписчикое ку ӯ планиш ҳамин қадар чиз буд, барои ки бая ай видеоҳош, ай провокатсиони гапҳош вақти савол мета гап мезана, маълумай нигоҳ кине подписчикора одамора ҳамин мардума против блогеро мекуна гап мезана. ӯ хост ҳамин қадар кор кунаву вақтша ҳамин диринда ҳам хали ҷо куна ки халқи тоҷик фақат ҳамуда абрашени кунаву мисол
як одаме ки калонтар дар сари мардуми мо ҳамин боша ки халқи мо дурак нестай ку як видео ду видео буровар сеюм видеош да уже фаҳмидан ки одам чӣ план дорад тамом халқ оз таъқиқча кандай. خب ака иш маълум буд, ишам медонем, иша бисёриҳо медонанд, бисёриҳо хай намедонанд. Гуфтен ма савол додам ки сабаби шумо қатъи Зелимхан дар чӣ буд? баҳстон. Сабабиш ҳамин буд ки ман вақти дар прямои эфирм биромадам, эфир кардам, дар эфирм подписчикома гуфтам ай бародарои тоҷик бас кинен, гуфтам мисол ҳамура ин қадар падлизагӣ кардана ва як комментарияро ҳамин хел телефона гирифтам, як комментарияро хондам ки як аст ҳамун комментария нависта ки мо мехоҳем ту президенти мо шавӣ. Ва ман ҳамун комментария Зелимхан да нависта, на? ман гуфтам ин кадом ахмақ, гуфтам хали навистай и гуфтам обрӯи миллати тоҷика паст карданай. Ман гуфтам ки агар кадомед мехоҳед дар ӯ ҳамхали комментария бинависен, наравед нанависен ки мо мехоҳем, ман мехоҳам бинависта таи комментарияш, мо не мо 10 миллионем тоҷико, фақат дар даруни Тоҷикистон, аз Тоҷикистон берун чанд миллиони дигар тоҷикем, мо намехоҳем, ира ту мехоҳӣ, ман дар эфир мами гапа гуфтам, аммо эфири мара на резонда, на чаконда запис кардиам, бурдиан дар ӯ додиан ки ин ҳами одам тира ҳақорат кардестай. Ва ӯ эфир мекунад, дар эфириш ҳамон видеора мемона, ӯ мара ҳар гап мегӯяд, мара роҳӣ кардан ки ҳамхали дро. Ман дромадам дидам ҳамхали гапҳои дурӯғ гуфтесай, конкрет на ба ман навистимш. Чӣ гуфтесай дактор ака? гуфтесай ки одам мара ҳақорат дорад, и чӣ ҳақ дорад ки мара ҳақорат мекунад? ин худаш дар Германия барои чӣ ай ман чӣ мехоҳад, барои чӣ ин намехоҳад ки ман қатъи тоҷико дружитса кунам? А так ман хали гапҳо дар уҷа гуфтагӣ нестам ки мисол ту қатъи тоҷикои мо дружитса накун. гапҳое ки ҳамин байни халқ фитнаву ҷангай ку ҳам хали гапҳо гуфтестай, халқа против кардестай да ман. Ва ман гуфтам ки ту мардак бошӣ, биро эфир ки дар эфир гап занем. биромадем эфир, дар эфир нав ҳамин 2 минут бори гап задем. оли худаш фақат гап задаги, оли ман пура гӯш кардаги, ман ки саволом тайёр буд, ман бояд ӯра савол медодам, эфир шаклиш ҳамин табу далид кард эфира биромад рафт, гап назад далши. ӯ гап мезад, ман конкрет намефаҳмондам ки рости гап Парвиз Иброҳимов прямой эфир дошт ё кадом барномашда Зелимхана ягон чӣ критикавад накардесавад, просто гуфтесавад ки даже бародар гуфтесавад ки ҳамо одам просто мо неправильно фаҳмидестай, байнда нофаҳмия, байнда нофаҳмия ӯ дигар чӣ мо фаҳмидестай, но Зелимхан гуфтесай, ӯра ягон гап безеби накуфтестай. Рафт Зелимхан медурод ҳамин хе ақоратҳои кад Парвиза ки мақсад тума чизе гуфтести байнда, мақсади гапи ма ки байнда нофаҳмӣ шидагия байнда. айрӯи анамун нофаҳмӣ охи он ҳамун не ӯра просто тоҷикои худ мо гуфтагиан ки итра ҳақорат кардеста, агар ягон чи ҳақорат кардаги нестем. мо даже дар бораи гап задаги нестем, мо дар бораи мардуми тоҷики худ мо гап задагим. хоб раҳмат, сабабша фаҳмидем ака. ҳамаи саволҳои мо тамом шуда ака. Як личный патриотский савол метинта ака. Мақсад насиб боша аё границаҳо ҳуй шава Тоҷикистон омадани ҳасти ватан ака? иншалло якум очра дар планом ҳамиай Тоҷикистон мебиём модара хабаргирӣ. Ман нидав нафаҳмида будам пеш аями проблемаҳои дунявӣ шумо Тоҷикистон омадани будем. Чӣ сабаб шуд? успех накардем? не загранпаспортам срокиш буд шидаги буд, кӯҳна буд, 5 солҳои кабутаи ку ҳамхалӣ, ман натонистам ягон хе рафта. ина худо ба шукр ҳозир инами недавно решома гирифта будам, дида бошӣ, барои ҳамун заграни нав гирифтан решома гирифтам, суратам гирифтан, паспортам тайёр кардестам, ба рӯзҳои наздик загранпаспорт мегирам, заграни нав. хоб ака, иншоалло меои ватан, ҳама ҷоя мебинӣ ватан хеле обод шудагиай. раҳмати калон як бор дига 1 соат вақти шумо пашти гирифтем. саломат бош ака, миннатдор мешавем. чӣ хизмати ҳаст? хай нагуфти омадам чӣ биёромад бугу. саломатӣ боша ака, ҳамаш мешава. янам кепката биёр ака. ҳамина ака тамом ина ҳамин рӯзист ман ҳамина дига намепӯшум, мебарам дар шифонер мемонумш, омада мебиёрам. ин кепка напамяд ай Монако, ина навистагиай ку ман вақти Монако рафтагӣ будам тамошо, ай ҳамунҷа харидагимаш. гап нест ака, миннатдор мешавем. саломат боши як бор дига. ман яка шинос намекунам, барое ки
мумкин ин мара шинос ки намеша шумода ҳамисоб легенда ютуби тоҷик ҳастай ҳами одам гап надорум ака саломат бош ака саломат боши зинда боши парвизҷон худо нигаҳбонад бикшкам